Assalomu alaykum do'stlar aziz, Xudovand hifzton kune. Rahmat Xudo baroi bovariton, baroi dastgiri tu чиқадар мардуми ниёзманда дастгирӣ мекунед. Имрӯз ҷамъа аз мо сиёмкара кардаистем, ак намедонам шанбе мепардам якшанбе. Қарор дорем бо дар ҳамин ел клиникаи бародармо акай Муҳаммад ки главврачи ҳамҷа аст, ҳамроҳи бародаро ва айни хоҳаро бо хоҳармо Зайнаби. Ассалому алайкум хоҳарҷон азиз. У дафъа камтар ҷир кидан, яъне ки айсаи звонок ҳамдардӣ ма гуфтам ку қабул ку ба ҳам хотир мақсади ҳамдардӣ буд ки бисёр звонок мезананд. Як чӣ мегӯм бародарони меҳрубон ки ин хоҳар аз паси экран хоҳар аст, чӣ қадар хоҳарои мо ҳастанд. Шумо бибинед ки моро хоҳару модар дорем. Эҳтироми мусалмонӣ тоҷикия фаромӯш накунед. Хуб, ба ҳамин хотир ҳаракат кунем. Аллоҳ қасам ҳамин хоҳаро мебинем, ай чисти серса мегӯм. Ҳар готе ки як медсестра ёки хоҳарои дузанда чӣ фарқе надорад. Ҳамин чунин хоҳароро мебинам ва Аллоҳ қасам қават гӯш мегирам. Ба кадом хотир? Мисол мегӯям ин хоҳар табиб аст. Тугри ман оилам мисоли бисёри бародарои мо мегӯяд ки як ҷош мебара, акаҷон ягон духтарак ё духтар нест, ӯ колиш куна, духтарш то бибинаш ёки ӯзиш куна, ягон духтар нест. Ҳамин ҳам хоҳари ягон бародари мусалмон аст, хоҳари ягон чӣ мегӯям падар аст, духтари ягон падар аст. Не? Ҳамин ҳам ҳаракат хондаст. Вақте ки я балниса меёй мега акаҷон ягон духтар нестам я укол куна оилаи мана, шоби мардакон набинанд, укол накунанд. Вақте ки мегӯем духтаро бояд бихонанд, духтаро бояд бихонанд, ба кадом хотир аст ки ба хотире ки ҳамчунин мушкилову ҳамтари проблемаҳо дар ҳар як кадим мо дар ҳаёт мешавад. Не? Баъд хотирасон ҳамаи ки ҷамъ барои замон ҳаст, метавонем ки хотири ҷамъ бошон духтарошон. Албатта, мақсадам ҳамин хоҳар ҳамин аст ки бояд бихонанд. Мақсад аз хондан ин аст ки барое ки ояндаи мо хуб шавад. Барои агар тарбия мегӯӣ, барое ки мактаб нахонанд, тарбия аз хоҷагӣ сар мешавад. Агар духтари ту ба одоб бошад, духтари ту ба тарбия бошад, агар мединистуд қаврову Германия шурӣ кунӣ, ба ҳамон одоб гашта мебиёяд. Агар ахмақ бошад, дар ҳамон хонаам сатр кунӣ, печуниш хоҳаре сатр дора, мақсад сатр нараса ин хоҳарҷон сатр дора. Дар ҳамон хона ҷазириша мекунад. Ба ҳамон хотир аввал ба Худо месупорем, баъд ба ҳамон ҷое ки мераванд. Донишгоҳ, медколлеҷо ёки мединистудҳо. Хуб дӯстони азиз, қарор дорем боз мегӯм дар элклиника айтема камакак бурмадем. Алҳамдулиллоҳ омадаи содиян, боз меоям, боз биёе. Худованд дартона бинам. Хоҳарҷон амин спискае ки барои ҳаҷ навишта иста будем. Ҳар як нафаре ки 139 нафар ин якин онбар кардем, дар давоми як моҳи мо реклама кардем, якини моҳши пеш. Мақсад ҳамҷа мебиёяд, мисол мегӯем анализ месупора ёки табобат мешавад ёки ӯзӣ мекунад, ҳамҷа нумша навишта мекунанд. Аз ҳамён мо иншоаллоҳ ният дорем ки як нафара чӯ кунем ба ҳаҷи умра роя кунем аз ҳисоби акай Муҳаммад, аз ҳисоби ҳамин балнисаи эл клиникаи ҳамин бародаро. Хуб дар ҷа қарор дорад ӯзиву капелмуниву ҷарроҳикунӣ, хобкунӣ, палатоз ман ҳама шуморо нишон медиҳам. Хоҳарҷон саломат бошӣ. Ин хоҳари мо беҳтарин аст. Алҳамдулиллоҳ ҳаракат кунем ки ҳармати мусалмоният фаромӯш накунем. Мерем хел майда иншоаллоҳ ин ҷа бародаро ҳозир омадиянд. Докторҷон чиқестоз саломат бошӣ. Докторо алҳамдулиллоҳ тӯли чанд қаши мо мешиносем шу ҳаракат мекунанд дар хизматам. Бибинед ки ҳаррӯза расходи ҳар як нафари мо ки мо зан дорем ёки безанам дар як вагон хоҳем, ҳар моҳа расходи то 20-25 мешавад. Ёрам зиндагӣ дорам, ёрам хоҷагӣ дорам. Ба он хотир мо палатор акаҷон меҳрубон нишон ки аяна палатор ин ҳуҷраи дорогузаронӣ процедур неаста ҷуя бургати салом акаҷон хуб тенҷи ин бародаро дар ҷа капел мегузаронанд, капел мемонанд. Шумо салом акаҷон хуб асти? Аз ҳисоби ин реклама мо омадия? мо ин рӯи бародара мавҷарак мемонем, гуфти худам махкамш мекунем ки то мақсад качкана баъзе набинад. Чӯ кара акаҷа яъне як савол метавон мардак барин ҷавоб. Вақте меои балнисаи тоҷикҳо гарчанд як сум қимат мегиранд ё арзон мегиранд, чӣ хеле рафторшу беташвиш ё тоҷики хитай акаҷон ҳамчун нест? ҳатто даже баъзе маҳал бихоҳӣ агар торатхона торат мекардем, яъне ки хубтар аст. Ба ҳамон хотир вақте як тоҷика мебинем дар шаҳри Россия балниса ҳуй мекунам, як мақсад ҷои чойхона ҳуй мекунам, боз мегӯм қават гӯш мекунам. Ба ҳамон хотир Худованд шифо дод акаҷон, барори кортон бития. Мо ака осоиста дигар палатора нишон медиҳем. Ин ҳуҷраи сӯзангузарони шумо дӯстони азиз. Мо ака пафтор ба пафтор ҳар ҳаракат мекунем дар як моҳ як бора ду бор нишон медиҳем. Инҷа инаи ҳуҷраи занона. Салом алайкум. Модарҷон сози боз омадем. Хуб астед. Апаҷон соз тен аз видеои кардагӣ ягон результати ё шиносоӣ буд омадан, ғам надодан мардум? Не, ғам надодан.
شکرانه الله همشان آماده هستیم. از چی دوال هستن ان شاء الله؟ بله. این خدمت رسانی شما در نظر دارم. بله اصلا روشون بنویسم کمی. بله این مادر ما برای دختری زنانه است که برای مقصد خودتون گپ زنید خودتون شناسیم کیه بورگی که یعنی که ما هر روز 1000-2000 پادپیسی که ما اومده شده نه میبینن نه هر روز. من دکتر مایا قربانه و دکتر بیماری زنانشان میباشم. 15 سال سابقه کاری. خیلی که من باید دفعه گفته بودم همه این بیماری های زنانه کشادنی کرده ها برای زنان حامله دار همشه داریم. شرایط هم خوبه همه شرایط هست. گرفتن اسپیرال، ماندن اسپیرال. دیگر بیماری هایی که زنانه که طبابت میشدگی هست به غرض جراحی. اگر ممرد و جراحی میشدگی هم باشد کلینیک هایی که گسودرستی میگویم مکان به همین بیمارخانه ها با راحت روان میکنیم. مادر جون یه سوال یکی همجا که لیچ نمیشه و بعضی برادرها 2 زنه 3 زنه هستن. خب من روز یادش میگم که من یک کلینیک میبرم یا چه کلینیک میگم چرا میگم دخترها مقصد گفت یک گردن بازی میکنن یعنی شما کار نداره با زندگی هیچ کار نداره همچون طبیب دوام میکنه جواب برای من همشون بیمار همشون با زندگی هر یک کس بله و علاقه خودش ما کار نداره. بله مقصدی ما طبابت کردن دست یوری دراز کردن. سلامت باشید برادرایی که 2 زنی 3 زنی داری به تشویش بیایید یعنی که یکم زن تواردی یه روز بود 2 روز بعد تریگش تشویش نشه یعنی که سی هست من همه میگم این از تجربه روزگار بهره بگیرید من خودم میریم ان شاء الله برای کار مادر جان خداوند حفظتون کنه. خوب دوستان عزیز با میریم ان شاء الله. اگر بودم جوشی در بود بودم دوستان عزیز اینجا با حجره اکای بهادر میگم که سلام باید این دختری کسلای درونه یا که تراپیت میگه اکای بهادر خدشناس که درنت بخواه. السلام علیکم. خیر روزی که اکای بابا جان اومده است یوردم اکای بابا جان گفتی گپ اولش خیر از طرف خداوند همه چی بشود با سبب گورم ما میشویم نه خدا به شکر این ما توبت کرده استیم ای بیمارا یگان جلب نداره خدا به شکر شرایط خوب الحمدلله ما حرکت کردیم ما قطعی دلالت شو آقای محمد است که صحبت کردگیم هر ما یا ویدیو 2 ویدیو تو همی طرزی همی مردمی ما گرچند یک خفن یا خیلی هم یک کسی شده نظر دارم ناشکر بنده هستیم میریم اکو ملت پرد نیستم پیش داغستانیش هم میریم چینش میریم ایسه اوسه با اخی جان با ایا خالص از همون تاجیکستان اصل شما میاری ناک شما میاری براده تنش تاجیک اگر خدا نکنه او چچن یا داغستان یا آذربایجان یا یک کسی که با تاجیکستان با پیش بگه یا که یک چیز تعریف از کلمه تاجیکی بگه اتیناش برد میمره خسنده با خدا یادش من دختری مساجیستم حجامگر میبینه اکو همه جاشو میشکیم میمولیم با هم شو توزه میکنیم همه کارشو میکنیم پادسومش میگیره میگه اوای اتیناش برد با هم خاطر همه دختری دندان همه وجود انسان چیزی هست در همین بانسا دیده میشن ای دندان زبان و گلو و گوش و بینی و نورولوژی عصب یعنی دختری عصب زنانه همش در همینجا دیده میشه من کوزین پلاتوش ایروسوسن شدم اکاجون با شما برای کار خداوند قوتتون بده ان شاء الله اكو نامنویسی رفته شده ان شاء الله با هم خاطر کسی بیای حج عمره این نه هر بند سر بکنه این حجره چی میگن دکتری دندان که ولی دکتری دندان امروز جمعه است به خدمت با هم خاطر روز ما شام ما جمعه با حاضر برای که دکتری دندان یعنی کندن پلمبا کردن مثلا علش کردن قولا به همه طرفا ولی بسیار میگن همه میگن همین خودت چون میگه با خدا وقت نداریم که این دندون مسوس کنیم که ان شاء الله وقت میویم حرکت کنی بیاید دوستان عزیز این حجره دندان شو من جای زنانه‌اش نشون دادم جای سوزن گذارونش دختری چی میگن گرده و روده و رپچک همش نشون دادم این ایجا دندان با حجره میگیم خیلی زیاد این حجره چیه؟ یک تا حالات خود تصویر دادیم برای بیماری بله ما سببی که بیماری زنانه هم خیلی بسیار شده ما نمیخوایم مردکار هم گرده شده و جوزی کنیم هم زنک‌ها و جوزی کنیم
иншалло бо наздикии аппарат ӯзи овардем мардаку адена да иҷа ӯзи мешаванд занаку ана дӯстони азиз бибинед ки барое ки мисол мегем меоянд ба я ӯзи ҳам заноу ҳам марду аки чӣ конам инавай мешава тозаш мекунаву яъне ки хоҳаро дар уҷа хоҳаро дар уҷа ӯзи карда мешаванд мардҳо дар иҷа ӯзи карда мешаванд ба ҳамон хотир дӯстони азиз ин як пешравӣ аст ин як палати аст ки озум омадем як модар хоб буд аку иҷа ҷое ки ҳаста ки беморое ки ҷарроҳӣ мекунанд ҷарроҳии хурд дар ҳамиҷа як рӯз ду рӯз то се рӯз хоб мекунанд мераванд шароитошу гуфтиам гапо бомба ака меҳрубон хата шинод ки хата чӣ духтари дама метавонам ба дили пур муроҷиат кунам тарафи бемории асаб бемории урологӣ яъне ки асаб нерви асаба табобат мекунед шумо бо урологияш ба тоҷики урология ка ҳама намефаҳманд чӣ духтари мардонагӣ яъне ки барои простатӣ яъне ки мақсад мебахшеу ҳамхобагӣ кардан бо зану бисёр маҳал ҳадисаи хунукои москвара ба он хотир ҳами бародар табобат мекунад аз таҳти дил яъне ки бомба ҳама тамом намуди беморие ки ҳаста дили пур хати метавонам биям муроҷиат кунам ҳама намуди анализа мегирем муайян мекунем чӣ беморӣ дорад табобат мекунем иншалло баъди табобат бо анализ мегирем исбот мекунем ки бемория баданаш дур шудага дили пур хати ҷавоб ҳамин ман мардуми тоҷика ба забони ачавӣ гуфтаистам ба забони тоҷикӣ фаҳмидаистам чумо мана намефаҳмам ҳама эксаи бародаро модаро ҳамаи шароит дар инҷа дида мешавад аз барои худо на танҳо ки ман қатъиё суҳбате кардам барои як реклама сум мегирам барои оне ки мардуми тоҷик бибине биёи метрои лублино нам адресо дар чӣ мегӯяд экран аст дӯстони азиз ё ду балниса дорам ман удафа миллион бор бахшиш мепурсам ки ман ӯ балнисашу мақсад рӯпаруи метро ина метро мебинӣ ман бурмадам аиҷа ман хиёлам ҳамуҷа гуфтем ина метро не ки се остановка дурай се остановка метро аз ҳамин адрес нависаги дурай ба он хотир як борга бахшиш ин ҳамин адресо метро ки бурмади ай чанд хотиш мебурад сеюм вихд мебурад агар ба поҳод биёед 8 то 12 минута меёд пиёда агар дар мошин биёи ҳамину 2 минут ба он хотир бо кадом ҳуҷрамон нишон додад хуб ана ҳама ҳуҷраи нишон додем баъзе духтуро ҳозир нестанд намоз рафтагиян соатам 12 чанд шидаи мора мерем барори кор кушоиш кор аз нӯи бобоҷон 88 биё омаде салом буге илтимос омаде буга нӯи бобоҷон 88 омадаям бугам ками результат дорад номоту навишта мешавад ака биёй ки ном мена бинавис бира инамон омадем не хай худованд шифоту битяв анализ меспори ӯзи мекунем мисол мегем баъд номат нависта мешавад вақте номат нависта шид и дар прамои эфир то 15 январа мерава и 15 январ ам хел миём спискара мегирем кулоча мекунем яъне тарзи хӯракаши ранг яки хай бародарое ки қиморбозӣ мена чӣ менам коршу надорум он хеле намекунем ҳамиҷа як мусалмона меоем шояд ҳамун файрод мекунем ягон гӯдак меоянд номи ҳамин ка мегирад шояд номи як кас биғалта мисол мега ягон модар аст падар аст ё худаш рафта натуна ягон аҳли байша мо равон мекунем ба ҳаҷи умра фарзи не фарзи я бо баназар ҳаҷи умра иншалло мере 15 рӯз месте хурду хӯрок ҳама шароит дар дарнаш бомба. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Худованд